наврӯзи фархундаро донишҷӯёни муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри ҳисор бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил намуданд. намоядагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва дигар меҳмонон нахуст аз намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва хӯрокҳои миллӣ ки аз ҷониби донишҷӯёну омӯзгарони муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри ҳисор ба намоиш гузошта шуда буд, тамошо намуда ба онҳо баҳои баланд доданд. намоядагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ зимни табрикоти хеш қайд намуданд ки наврӯз фасли фароҳмандӣ, ибтидои бедоршавии табиат, рамзи ғолибияти равшанӣ бар торикӣ ва гармӣ ба сардиҳост. ин ҷашни аҷдодӣ нишонаи пайвандии инсон ба табиат мебошад. ин аст ки инсоният бо тамоми ҳастӣ омади зеботарин фасли сол баҳорро интизор мекашанд. махсусан ин фасли зебо ва ҷашни хушиҳову хайру сахоро мардуми заҳматкаш бештар мунтазир мешаванд. آغوش پر از یاسمن، خوش آمدین نوروز من، آراسته باغ و چمن، خوش آمدین نوروز من. مهری جوانی میزنی اندر ضمیری قلب ها، با اشوه ها با یک سخن، خوش آمدین نوروز من. дар ҳақиқат донишҷӯён ва омӯзгарони муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри ҳисор ҷашни наврӯзи байналмилалиро бо самимияти хоса ва ифтихор аз фарҳанги бою қадима бо риояи тамоми суннатҳояш дар сатҳи баланди фарҳангӣ истиқбол гирифтанд. наврӯз яке аз идҳои бузурги миллати тоҷик аст ва аз давраҳои хеле қадим бо як шукӯҳу шаҳомати хоса дар байни мардуми орёнаҷот ҷашн гирифта мешавад ва имрӯзҳо бо ибтикори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам имомали раҳмон ҷашни наврӯз иди байналмилалӣ гашт ва дар ҳавзаи наврӯзӣ ин ҷашн бо як шукӯҳу шаҳомати хоса ҷашн гирифта мешавад. имрӯз дар коллеҷи тиббии шаҳри ҳисор низ аз тарафи омӯзгорону донишҷӯёни коллеҷи тиббии шаҳри ҳисор ҷашни наврӯзӣ ҷашн гирифта мешавад ва мо хурсанд аз он ҳастем ки дар як фазои бисёр орому осуда сулҳу ваҳдат ва тинҷу оромӣ зиндагӣ карда истодем ва чунин ҷашнҳои бо шукӯҳи миллиро ки ҷаҳон онро эътироф кардааст гузаронида истодаем. бо мақсади боз ҳам болидарӯҳии меҳмонон, ҳунармандони ҷавону умедбахши донишҷӯёну омӯзгарони муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри ҳисор бо баромади барномаҳои ҷолиб ва бо савту навои дилошӯби хеш базми идонаро таровати дигар бахшиданд. дар ҳақиқат наврӯз таҷассумгари арзишҳои волои инсонию ахлоқӣ мебошад. бояд гуфт ки таҷлили ҷашни наврӯзӣ дар шаҳру деҳоти ҳисор бо риояи суннатҳои хоси аҷдодӣ ва баргузории маъракаҳои хайрхоҳона идома дорад.